дар ҷаласаи кории шӯрои вилоятию мутобиқсозии методи оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон дар назди раиси вилояти Хатлон 8 масъала аз ҷумла дур мондани хонандагон аз мактаб, гузарондани чорабиниҳои оммафаҳмонӣ дар самти пешгирӣ намудани ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкуниҳо дар байни ноболиғон ва ҷавонон, баланд бардоштани самти ҳамкории шаҳрвандон бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вобаста ба ошкор намудани ҷиноятҳо, бахусус дар соҳаи муқовимат ба экстремизм, терроризм, савдои одамон, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ва ҷиноятҳо ба муқобили амнияти иттилоотӣ, вазъи обунашавӣ ба рӯзномаҳо, гузарондани мурофиаҳои сайёри судӣ, ташвиқу тарғиби қонунҳои амалкунанда дар байни аҳолӣ, даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, омодагӣ ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои ҷорӣ баррасӣ шуд. мавзӯе ки бо нигаронӣ матраҳ гардид ба худкушӣ даст задани ноболиғон ва ҷавонон аст ки дар соли ҷорӣ то ин муддат теъдоди онҳо 91 нафарро ташкил медиҳад. бемории рӯҳӣ, ранҷиш аз насиҳати волидон ва муноқишаҳои оилавӣ сабаби рух додани чунин ҳолатҳо будааст. тибқи иттилои баромадкунандаҳо дар ҳудуди вилоят, бештари кӯдаконеро ки аз таҳсил дур монданд, фарзандони лӯлитаборҳо ташкил медиҳад. зимнан дур будани мактаб, ба маҳалҳои навбунёд кӯч бастани аҳолӣ, монешавӣ ба таҳсили кӯдакон аз ҷониби волидон ва талаби аз ҳад зиёди саҳмгузории молиявӣ дар корҳои мактабӣ раванди иштироки хонандагон дар дарсҳоро халалдор мекунад. дар давраи ҳисоботӣ 58 хонандаи душвортарбия ва 10 ҳолати машғул шудан ба таҳсилоти ғайриқонунии динӣ ба қайд гирифта шудааст. дар ин давра ба шавҳар додани 4 ноболиғ ошкор гардида, ҳамзамон зиёда аз 3000 волидон барои бемасъулиятӣ дар тарбияи фарзандон ҷарима шуданд. дар ҷаласаи кории шӯро, роҳбарони мақомоти суд, милитсия, сардорони раёсатҳои адлия, маориф ва дигар масъулон бо маъруза баромад намуда, оид ба бурд ва бохти фаъолияти корӣ дар самти тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон маълумот доданд. аъзоёни шӯро аз рӯи масъалаҳои баррасишуда дастур гирифтанд ки корҳои оммафаҳмониро оид ба тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи худшиносии миллӣ, пешгирӣ аз гароиши ҷавонон ба гурӯҳҳои ҷангҷӯ ва рӯ овардан ба либоспӯшии бегонагон, ҷилавгирӣ аз пахши наворҳои хусусияти фаҳшу зӯроваридошта дар телевизион ва аз даст надодани ҳушёрии сиёсӣ пурзур кунанд. зимнан барои шаффоф ва ором баргузор шудани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон замина ва тадбирҳои амниятӣ фароҳам оварда шавад. ниҳоят аъзоёни шӯро хулоса намуданд ки бояд чораҳо оид ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи сокинон беҳтар карда шавад ва пеш аз ҳама ба масъалаи тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии ҷавонон, пешгирӣ аз гароиши шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистиву террористӣ, омӯзиши фанҳои ҳуқуқӣ, таҳияи барномаҳои телевизионӣ диққати зарурӣ дода шавад, зеро фарҳанги баланди ҳуқуқӣ имкон медиҳад ки татбиқи дурусти санадҳои судӣ, волояти қонун, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ таъмин гардад.